салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. сар мекунем. дар ҷоми Испания дастаҳои топ мисле ки муқобили дастаҳои дуюмдараҷа мушкилиҳои хоса доранд. онҳо мисли дастаҳои англисӣ тимҳои аз худ поёнро бо ҳисобҳои 5-0 6-1 мағлуб карда наметавонанд. хулас Реал Мадрид дар даври 16-ниҳоии ҷоми Испания бо дастаи Арандина бозӣ карда ва билохира бо ҳисоби 3-1 пирӯз баромад. дар ин бозӣ ҳамчунин як эпизоде ба миён омад ки ҳайронкунанда буд. дар як фурсат бояд бозингарони Реал зарбаи стандартӣ иҷро мекарданд ва барои иҷрои он футболбози навкори даста Арда Гюлери турк дасту остин барзад. аммо дар ин миён Дани Себальёс монеаи ин кор шуд. ӯ хост маҷбуран тӯбро аз дасти Арда Гюлер бигирад ва худаш зарбаи стандартиро иҷро намояд. аммо футболбози турк ҳам якравии худро гирифта тӯбро ба Себальёс надод. баъди чанд лаҳза лашкари мухлисони туркӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ чун кафтор ба Дани Себальёс дарафтоданд ва қасам доданд ки агар як бори дигар тӯбро аз дасти Арда бигирӣ мекушемад. хулас бо чунин суханҳо таҳдид мекарданд ва дастаи Реал чӣ гуна гуфтем билохира бо ҳисоби 3-1 пирӯз шуду ба марҳилаи баъдӣ рафт. ин амали Дани Себальёс монанди он аст ки зури кӯча тӯбро аз дастат доим мегирад. Микел Артета ба гумонам аз бисёрии нимҳимоятгарони дастааш ҳоло ҳам қаноатманд нест ё ба истилоҳи мардумӣ аз нимҳимоятгар сероӣ надорад. аз ин рӯ мехоҳад дар канори Мартин Эдегори беҳамто як нафари дигарро ба қавле хуш намояд. аз ин рӯ онҳо ба Амаду Онана мароғ зоҳир намуданд. пойгоҳи хабарии футбол инсайдер иттилоъ дод ки Арсенал ба футболбози дастаи Эвертон Амаду Онана чашм ало кардааст ва ҳамин зимистон қасди харидории онро дорад. тибқи иттилои сарчашма Эвертон мехоҳад аз фурӯши бозингари ҷавони хеш 70 миллион евро ба даст орад. нисбати Онана шахсан сармураббии Арсенал Микел Артета мароғ зоҳир намуда ҳамзамон ситоди мураббиёни Эвертон хоҳони ҷавоб додани бозингар дар миёнаи мавсим намебошанд. дар мавсими ҷорӣ Амаду Онанаи 22-сола 16 бозиву 1 гол дар омор дорад. ҳамчунин дар ҳисоби нимҳимоятгар 4 бозӣ 1 гол ва 1 партофти голӣ дар ҷоми Лигаи Англия ва ҷоми Англия мебошад. Артета ҳам ба мақоли он ки миёни одам ба қувват бошад давомаш мешавад, фақат хатти миёнаи даста ё худ мавқеи нимҳимоятгаронро пурқувват мекунад. лекин билохира Манчестер Сити чунин миёнҳоро ҳатман мешиканад. Реал Мадрид боварӣ дорад ки аз дасти Гвардиола Эрлинг Ҳоландро гирифта метавонад, аммо ба гумони ман ин барои мадридиҳо фақат хоб мебошад. Гвардиола он нафаре нест ки одами асосии худро ба кадом арзише набошад бо ду дасти адаб ба рақибон бароварда бидиҳад. аммо Реал чун одати қадимӣ аз дар пешаш мекунанд ба тиреза медарояд. расонаҳои иттилоотӣ ҳамин хел хабар навиштаанд ки ҳамлавари Манчестер Сити Эрлинг Ҳоланд метавонад бар ивази 100 миллион евро дастаашро тарк намояд. Реал Мадрид бар он аст ки ҳамлавари мазкур арзандаи чунин арзиш аст ва худи Норвегия ҳам дар гузариш ба тими мадридӣ иштиёқманд мебошад. дар ин бора футбол Эспана хабар медиҳад. бино ба иттилои сарчашма бошгоҳҳои премер-лигаро зарур аст ки на кам аз 200 миллион евро пардохт намоянд то ҳамлавари норвегӣ Манчестер Ситиро харидорӣ намоянд, дар ҳоле ки барои тимҳои хориҷӣ гузариши Ҳоланд бар ивази 100 миллион евро дастрас мебошад. мавсими ҷорӣ Ҳоланди 23 сола 15 бозӣ дар доираи премер-лига гузаронида 14 голу 4 партофти голӣ дар омор дорад. сомонаи трансфермаркт арзиши бозории футболбозро 180 миллион евро баҳогузорӣ кардааст, аммо Реал бо истифода аз хоҳиши худи футболбоз ҳамагӣ 100 миллион евро пешниҳод намуд. Реали хасис доим аз пираҳани шона истифода мебарад ва чунин футболбозони ба қавле элитаро бо як пули пӯчак харидорӣ месозад. раҳбарияти дастаи Боруссия Дортмунд нақша доранд ки дар ҳафтаи ҷорӣ бо ду футболбоз шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонанд. дар ин бора журналист Фабрицио Романо дар шабакаи иҷтимоии X хабар медиҳад. дар тими олмонӣ интизори омадани бозингари канории Манчестер Юнайтед Ҷейдон Санчо ва дифоъгари Челси Ян Матсен мебошанд. айни замон гуфтушунидҳо дар ҳоли анҷомёбӣ қарор дорад. дортмундиҳоро зарур омадааст ки оиди шартҳои иҷораи Матсен бо Челси
челси ба тавофуқ бирасанд ва ҳамчунин розигии манчестер юнайтедро оиди иҷораи санчо интизор шаванд. фикр мекунам барои санчоро аз юнайтед гирифтан ягон хел розигӣ дар кор нест. фақат эрик тен ҳагро мегӯӣ ки санчоро ба ман деҳ, боварӣ дорам болоиш ягон $10,000 дигар медиҳад. ҳамлавари бавария эрик Шупо-Мотинг рафтани хешро аз тими мюнхенӣ дар равзанаи зимистонаи трансферӣ истисно намекунад. дар ин бора журналист Флориан Плеттенберг дар шабакаҳои иҷтимоии хеш хабар медиҳад. тибқи иттилои сарчашма нисбати ҳамлавари мазкур Манчестер Юнайтед иштиёкманд аст, вале варианти асосӣ барояш гузариш ба чемпионати Арабистони Саудӣ ё Катар мебошад. қайд карда мешавад ки дар Бавария камеруниро чун футболбоз ва шахсият қадр мекунанд ва то анҷомёбии муҳлати шартнома намехоҳанд бо ӯ хайрбод намоянд. мавсими ҷорӣ Шупо-Мотинг дар сафи Бавария 19 бозӣ гузаронида муаллифи 3 гол шудааст. шартномаи бозингар то охири моҳи июни соли 2024 муҳлат дошта, ба қавли сомонаи Трансфермаркет Шупо-Мотинг 3 миллион евро арзиш дорад. аз номаш маълум аст ки ӯ бояд 3 миллион бошад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.